Салом алейкум, бародарои тоҷик. Мо ина ба Украина омадем, хостем граница бибинем ба кӣ метинем. Хеле ҳамин омадем ҳаминҷои нақабидиамон дар дилин клетка қисмон кардиам дар болои 4 битон, таҳ битон, парому битон, шаташабмон кадестиям дар азоб гирифторем дар Москва. Як чорабинӣ кадан дар кора посолствои Тоҷикистон илтимос ба мо камтар ёрӣ расонем. Чӣ рӯзи сиёҳ айдамо зана марди тоҷик дар ҳаминҷа қилфай як хеле 4-5 сутка шид ҳичи нахӯрдиям. Дара тетиб мекунам, мегам моро илтимос, мегам моро ҷавоб туалет бурем. Мер айдай дар ранги сак мекашада шаташаб мекуна сирк кеста айдай дар бурвардиста. Чӣ рӯзи сиёҳ ай. Ина бародараби дар болои бетон хӯвай, ина и бародараби дар болои оҳан хӯвай, ина бародараби чӣ хеле шиштагӣ хӯвай. Офарин ва инам ра ман намбарам ки мебра уна бенацки ва бечи хӯвай бародарам. Як рӯзи инами чӣ хела шуморо бифаҳмам. Просто инами издеваться мекунам дар ҳамин Москва барам бисуна. Хани як чораро бинем посолствои Тоҷикистон. Шумо барои чӣ кор мекунед шумо посолствои Тоҷикистон? Як камтар чорабинӣ бинем барои мо. Инҷа ҳама тоҷикон ягон нақси дигара қилб намекунад. Фақат граждани Тоҷикистон қилб мекунад. Ина танаи дараби чӣ несонаги танаи девораби ҳама клуб ғарб ноҳияи Багдад, ноҳияи Душанбе, ноҳияи Бадахшон инами ҷоҳо несонаги дар ҳамин территория. Ина хай даҳани дараби бародар чӣ ай саати 7 бегаҳӣ уно бародар қилфай гишна муташон дар болои бетон ховш буда баъзан и фарзанд мекунад ва мурдаша рӯй мекунад ин бародар тоҷикора бисёр мезарсада ҳаминҷа инҷа незашто пулимона мекунад шаташабмон мекунад. Чӣ хела шумо посолство як камтар ёрӣ расонӣ мо ба посолство мерем мехоҳем ки муҷиҳат кунем моро ҳамин хеле камтар инҷа мерем айнони пул чарчар мекунад қатимо як паспорти зардинама каданша 20-25 ҳазор мон мегирад. алҳамдулилла чӣ мусулмония инами чизоро намедонам ҳамин президент гар гуфтам мумкин ки камтар як посолстворо биқапад ола ина خدا قسم نه دروغ نه چی راست ارزشی به خدا قسم راست میگم باور کنید شما چی روز زمینه در مسئله که خونی برای من ایخنی که خونی نیست کشین اینجا قلب نمیدونم چی این عذابی سیاه میگم من برای چقدر دیشون من این اشتراف رو من ویدیتی در مسئله کن میکنم این اشتراف платить кадагим барои 500 сом пул штраф платить кадагим мега мада похва мутра штраф платить сом мутра мега варон кара фе ман штраф фар мега фар мушин барои ҳамин як фар асас месом ман рафтам платить кадагим ама шанс والله بالله بالله мефаҳмониша мезананд меги хай нагӯя мега пура мезак дорем дар чи дар брукмон мезем як суткаши бародар бовар кина кини ҳамҷа дем як суткаи рона гишнаем ҳич нахӯрдам як суткаши гишнау ташна инҷа шиштам ман чӣ кор кунем тоҷикистон мерем ҷои кор нест хор зорем фарзандмо нум мега маҷбурем ба ғарибӣ меоем чӣ кор кунем дар тоҷикистон ина меремо ягон чорабинӣ нестай ягон чорабинӣ нест ки мисол ҳамин камтар ҳамин мора чӣ кунад посолствои Тоҷикистон ва пша ҳамин Россияда ва пша ёрдам намекунад
хуш рисо аю пасос хмона хубай ки кантар инсоф доран арзон мегиран я чия мери 25000 мана гиртаган мана паспорт заграм кадаган дар 14 рӯз дар кичо туғри мея ҳамин дар кичо туғри мея е бародар дар ягон ҷо туғри немея хели коро немхи ғам метиан мура илтимос ба ҳамин кантар ҳамин чизои мода ёрдам расонем салому алайкум худовани дуату кина коргарои орган коргарои посолства илтимос мегум ёрӣ расонем ичи рӯзи сиёҳай ва аллоҳ биллоҳ мегум фарзанди шумо дар ҳамин ҷақо боша шумо худтона чӣ ҳис мекунед е бародаро мурам мусулмонем алҳамдулиллоҳ ай мусулмон таваллуд шудагем мурам ҳаминҷа кор омадаем чӣ кор кунем ба мегӯянд ки тоҷико сурия мераванд о ба сурия нараванд киҷо бираванд ҳамин ҳола ҷонам дар таи қиртиқи маҷбурам бирам сурия маҷбурам бирам ягон ҷои дига бирам чӣ кор кунам ай ҷон сер шидам ба худо қасам ҳар вақте занг мезанам хона пилла мегӯянд намедонам чӣ кор кунам нест ягон чиз зиндагӣ нест дар тоҷикистон ки бихӯрам кор тадестем хондагим диплом дорам любой ҷо рафтем кор да нагирифтам хизмати ватан кардагим ягон ҷо кор да намегирам ягон чӣ намекунам ина маҷбурам сурия бирем маҷбурам як ҷо бирем химона бикушем ба зиндагимон ки набинем дига ҳамин ҳаёти дурӯзара чӣ кор кунем ягон чиқати зиндагимо пеш намерава дига маҷбурем ба ягон коре чӣ кунем охи ба мегӯянд ки тоҷико хели тоҷико ухели тоҷикои хели о тоҷико чо када тоҷико ҳичи инами хели ҷода меянд ҷоншон сер мешаванд сурия мераванд сурия айрӯи намиқа мераванд сурия ҷоншон сер мешаванд дига чӣ кор кунам ами азовай ина бародар бенас ки хуб ина азоваям е бародар ва аллоҳ биллоҳ мегум хинаки да мебурида дар инамиҷа пони битона почома сухта гирифта ака бовар кунӣ накунӣ почома сухта гирифта як суткаши хона рафтам гишнаю мегӯянд ки мурдазидара хом мебара гишнара не ҳамин гап ростар ва аллоҳ биллоҳ мегум гишнаму ташна инҷа шидему чӣ кор кунем ягон чизи дигараш надорему майлаш бародаро илтимос ёрӣ расонем ба мо илтимос pagran.ru